медонед ки чӣ касири фастфудро аз футболбози ҷавон фарқ мекунад? Бисёре аз футболбозон дар ҷавонияшон дар фастфудҳо кор мекарданд. Онҳо клиентҳоро файрод мекарданд, аммо баъзеашон бошад пасуда мешустанд. Вақте ки Ван Дейк 17 сола буд, дар ресторани шаҳри Бреда ҳамчун пасудамоишӣ кор мекард ва дар як рӯз 4 евро мегирифт. Дар мо ин суми кам нест, аммо дар Голландия хело кам аст. Дар 17-солагӣ баъзе футболбозон суми хуб кор мекунанд, аммо Ван Дейкро ҳамчун футболбози боистеъдод намешумориданд. Ба он маҷбур буд ки кор кунад. Директори ресторан ӯро вазифаи баланд дод ва он новобаста аз муваффақияташ дар футбол бовар дошт ки бозингари хуб мешавад. Вақте ки ӯ аз кори ресторан рафт, дар ҳамин лаҳза тими Гронинге ӯро файрод кард. Акнун баъди 7 сол Ливерпул ӯро аз Саутгемптон 75 миллион евро харид. Ӯ беҳтарин бозингари УЕФА шуд ва дар пойгаи туби тиллои зинаи дуюмро гирифт. Ин ба филмҳои Голливуд монанд аст. Герои новобаста аз мушкилиҳо ба худ бовар кард ва муваффақ шуд. Боз як футболбози дигари Ливерпул. Ӯро ҳамаи топ дастаҳо мехоҳанд бихаранд. Ӯро дар 15-солагӣ аз академияи Селтик пеш карданд ва ба сеюм дивизиони Англия рафта дар Куинс Парк бозӣ мекард. Онҷо суми бисёр набуд ва ӯ маҷбур шуд ки ба кори дигар равад. Ӯ дар магазин ҳамчун кассир кор мекард ва мусор ҷамъ менамуд. Ӯ ҳамчунин ҳангоми бозиҳои Шотландия стюард буд. Бубинед ки ӯ дар Твиттер соли 2012 чӣ навист: ҳаёти бесуми дар ин сину сол безеб аст. Хэштег кор дар кор аст. Он замон Эндрю намедонист ки ба қарибӣ Лигаи Чемпионҳо ва Премер Лигаи Англия ба даст меоварад. Барои ҳамин бародарони азиз, вақте ки дар магазини пойафзол мегӯӣ ба ман размери дигараш дар кор аст, ором гап зан. Шояд кассир футболбози ояндаи дастаи дӯстдоштаи ту бошад. дӯстон, мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати AdinXBet мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осташ эътимоднокист. Футболи калон баргашт ва моро қариб ҳар рӯз бозиҳои шавқовар интизор аст. Барои бозам ҷолибтар гузаронидани бозиҳо ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди TouchFood дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл туҳфа гиред. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Пает Маз ҳамин корро мекард. Ӯ дар академияи Нант барои бозиҳои сафарӣ сум мегирифт. То ба дастаи асосии Нант даъват шудан, ӯ дар мағозаи либоса кор мекард. Бисёре аз футболбозон дар мағозаҳо кор карданд. Собиқ бозингари Динамо Киев ва Рен Исмоил Бангура дар ватани худ обҳои яхкардашударо дар пакетҳо мефурӯхт. Ӯ дар Африка ин корро мекард ва харидори зиёд дошт. Собиқ бозингари Португалия Лиетсен дар мағоза кор мекард ва аз клиентҳо мепурсид ки пакет дар кор аст ё ин ки не. Ҳамлагари Ясин Баму дар мағозаи ПСЖ кор мекард ва як сол пас дар ҳайати Нант бар муқобили ПСЖ бозӣ намуд. Собиқ бозингари Локомотив, ПСВ, Реал Соседа ва Россия Дмитрий Хохлов дар бозор ба одамон духӣ мешапид. Луис Суарез низ кӯдакиаш осон набуд. Суарез ҳамчун фаррош дар шаҳри таваллудшудааш кор мекард. Санчес низ дар хурдиаш он қадар кори хуб намекард. Барои сум кор кардан ӯ мошинҳоро тоза мекард. Айни ҳол бошад ӯ 250 000 дар як ҳафта кор мекунад. Шумо бовар мекунед ки ҳаёти шумо низ чунин иваз мешавад. То ин дақиқа мо оиди нафароне гуфтем ки аз аввалин имконияти ба миён омада истифода бурда футболбоз шуданд. Ришарлисон Андраде бошад барои футболбоз гардидан талоши зиёд кардааст. Айни ҳол ӯ бозингари Эвертон ва Бразилия аст. Якчанд сол пеш бошад ӯ дар оилаи камбағал зиндагӣ мекард. Модараш фаррош буд, падараш онҳоро партофт. Он замон Ришарлисон мороженики шоколадӣ мефурӯхт ва дар магазини торпазӣ кор мекард. Ӯ метарсид ки шаҳрномаи аввалини худро ба имзо расонад, зеро фикр мекард ки футболбози хуб намешавад ва оилаашон бепул мемонад. Дар таърих чунин ҳодисаҳо низ ҳастанд ки футболбоз дар вақташ намехост ки ба футбол машғул шавад. Хулио Садовник буд. ӯро ба дастаи маҳаллӣ барои садовник шудан фарёд карданд. Ба Банфилд як бозингар намерасид ва мураббӣ ӯро барои бозӣ кардан даъват намуд. Хулио чунон футболбоз шуд ки Ривер Плейт ӯро даъват кард. Баъдан Фейнорд, Болония, Интер ва Латсио. 11 сол ӯ дар мунтахаби Аргентина бозӣ мекард. аз оилаҳои камбағал футболбозони хуб баромадааст. новобазда аз мушкилии пулӣ доштан дар хурдӣ онҳо аллакай таланти худро ба ҳамагон нишон доданд. волидайни Месси, Роналду ва Неймар барои бозӣ кардани бачаҳояшон сахт эконом мекарданд. чиқале ки медонед, Месси дар хурдиаш касали вазнин буд ки тавобати ӯро Барселона ба уҳда гирифта буд. Роналду дар Спортинг дар кисааш сум надошт ва бо ҳамроҳии ҳамдастаҳояш аз кормандони Макдоналдс хӯрок мепурсиданд. бо он ки ин футболбозон чунин роҳи мушкилро пай сар кардан, бовар кардан намешавад. ба ҳамин тамом дӯстон, ба шумо тавсия медиҳам ки дигар видеои моро тамошо кунед ва дар канал обуна шавед, зангулачаро зер кунед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.